айкиҷое ки хонаю квартира гуфтем дар ин видео кофта ёфтем. Ассалому алайкум мардуи азиз. Имрӯз 25 апрели соли 2024 1000 рубли урусӣ баробар ба 118 сомонӣ. дар имрӯза видео бардуи азиз мерседес зайчик астае дар Қурған. ана халаденники фурӯшӣ астае бардуи азиз, халаденники фурӯшӣ астае. хонаҳои заминӣ астае дар ноҳияи Фархор, шаҳри Ваҳдат ва дигар ҷоҳо. квартира аз он астае дар шаҳри Душанбе, шаҳри Турсунзода яъне ки Регар ва як квартира аз они дигар астае дар шаҳри Бохтар яъне ки Қурғани Пешина. қизиқи видео ҳамие ки дукомната квартира дар шаҳри Душанбе астае 185 000 сомониш мега. бардуи ғарибон шумо метавонед ки дукомната квартираро аз шаҳри Душанбе 1 557 000 рубл да бихарен. ва дигар чизои арзон ҳам ҳастае бардуи азиз. барои пешравии канали бачаи ачкидорам 1 дона лайки бепула бичиқен. касе меҳмон бошем подписатсия кине, видеои ман шумо да мерава. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. бардуи азиз, компанияке барха компанияке рӯзи хилаш мо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад. шуморо ай Москва ва Московский област ай пеши хонатон ай ҷои кортон ки ҷои да ҳами бародаро да удобния мераванд шуморо ай ҳамҷам мегиранд. ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соғ саломат бурда меорам бардуи азиз. мошиношон мошинои беҳтарин ай. И яка пастаян ами кор дай мақсад номерош WhatsApp дора занг мезанен сразу ответон мета. бисёр инсони хуб ай бародар ай. ана нарша гуфта ки 8000 рубл бугу. ай ҳама да компания арзон бардуи азиз 8000 рубл. агар ай номи канали Сауду Теҷи гап занем ба шумо арзон мекуна. ин бародароро нигоҳ кунед чӣ хел рафтиян омадиян. такси граница инам бо соғ саломат рафта граница варинор ҳама садфурӯза дар ин номеро ки ҳамҷа мебирояд тамос бигире мебараду соғ саломат меораду. ака дар курпачаи тоҷикӣ ёнбош кинена бачаи ачкидора тамошо кунен. бардуи азиз, хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Фархор, участкаи Гулшан, Савхози Навобод. гӯш кеси шеринар гӯш накардеси ай сар мегум. хона дар ноҳияи Фархор, участкаи Гулшан, Савхози Навобод. 8 сотиқ заминаи дар хонаи фасони хушрӯ кардагӣ. хонаҳо бардуи азиз евраремонт кардагӣ тайёрае. об свеч мега ҳастаи ҳуҷҷатош 100%ай, ошхона, аловхона, ҳамом, ҳоҷатхона ва оғил бардуи азиз дорад тайёрае. хонаро вақти фурӯхтан телевизор, стирали машина, халаденник, термоз места. касе хонаро бихара бардуи азиз катиш падарка. хона бардуи азиз боғ дорад чӣ хеле десен дарахтои мевадиҳанда ганда бисёр доштаи. нархи хонаро 210 000 сомон мега. ва пули русӣ 1 775 000 рубл мешидай. ва бардуи азиз соҳиби хона мега ки ана 210 000 сомон ё мефурӯшумаш ё алиш мекунам ба хона дар шаҳри Душанбе. номери телефонош аст бардуи азиз занг зада маслиҳат кунед. бардуи азиз, мегзарем ба 2 миллиони имрӯза як мошини арзона гап мезанем. бардуи азиз, бо диққат гӯш кунед. мерседес зайчикай. бардуи азиз, мерседес зайчик соли баромадаш 1998 сол ай. 1998 сол. сӯзишвориш бензин ва гази евро 4 кор мекуна. гарини камразхода бардуи азиз. объёми моторош ди объёмни ай. моторош бардуи азиз ди объёмни. коробкаш механика. ҳуҷҷатоша маслиҳат мекунанд. я бардуи азиз я 9 моҳ танировка доштаи. балонош напанав пачка чӣ хеле ки дар сурат десен хадавоиш тупвореай, кондисионер печка кор мекуна. бардуи азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар яъне ки Қирғанда ҳами дирни шаҳр да мегарда мошин. мақсад ягон камбудӣ надорад, состояниш гизалай бадай. мошин дар шаҳри Бохтар. нархи мошина 50 000 сомонӣ мега. ба пули русӣ 422 000 рубл мешидай. ва соҳиби мошин мега ки ягон Opel хечибек ё сидан боша болои пул бута мешава. ягон Opel соз бошада, мақсад ягон Opel рехтагӣ набоша. бардуи азиз, метавонед ки болои мисол ами Opelтон сум бутен ами мошини Mercedes зайчик 98 сола бихарен. гарини мошинча тозаи. номери телефонош WhatsApp дора, занг бизанем бигӯен ки номеро ай канали Сауду Теҷа гирифтам ба шумо арзон мекуна. чӣ хеле ки гуфтам бардуи азиз, ягон Opel боша болои сум мешава.
помидор бодринга салафанда балконда кашол накова анами халадени каб харшеринар. Бардуи азиз халадени ки фурӯши оригиналай, дарозиш 2 метрай, паҳмиш 60 сантиметр. Бардуи азиз гӯш кинен. Оригинал дарозиш 2 метр, паҳмиш 60 сантиметр. Ҳамаш созай 100% мега кор мекуна. Бардуи азиз халадени қарор дорад дар шаҳри Душанбе тарафи Гипраземда, нархиш 2700 сомонӣ. бовар ки хеле нархи наво фақат дар ами канали Саудотиҷи мебинем. барои ҳам подписатсия кинен, уқа вақтона намегира. 2700 сомон. мардами ғариб 23000 рубл мешидай. номерои телефонаш WhatsApp дора, занг бизанем, бигем ки номерои канали Саудотиҷи гирифтам, ба шумо арзон мекуна. бисёри бардро мегӯянд ки ака рекламот бисёри бачида. хай шерои нарами кинои туркиям байнош дар реклама дора. мо ҳамаи ҳамуо ёд гирифтем. кам кам реклама накунем, зиндагӣ намегзара. барои ҳам реклама кардан дар кор. инаи номерои ма, ягон кас мисол ягон калискай, ароба, ягон мошинай, хонай, квартира, чизе ки дорен, ҳамин рақамота дар WhatsApp шурӯъ кунед. мо барои харидору рекламаи зуруш мекунем. ана бобиҷон, لبای мошиноро дидед? ها دیدم ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия, дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, ها бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. بچه ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимо сар мешавад, ба Душанбе шаҳр дар омада, дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман ноҳия, умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. نه گرانتیا бале, هی نویر حکای باباش شما فهمیدین این رقم تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید. شما هم زنگ بزنین، در خانه‌تان چای تلخ خورده استراحت کنین، بار خودش میآمده. агар тамошо кардеси бугӯ ки о ака тамошо кардесам, дар комментария бинавис. бардуи азиз, квартира десин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи 9 километр раи калон. бардуи азиз, наздикай дом 7 этажа, яъне ки бино 7 этажа, духонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 47 квадратни метр будай. ремонти квартира коробка мебошад. масъалаи овсвеч мега ҳастаи ҳуҷҷатош 100% будай. бардуи азиз, нархи квартира 185000 сомонӣ. 185000 сомон. бардуи азиз, касе харидор бошем, бо арзон мешава. ба пули русӣ 1564000 рубл мешидаи. бардуи азиз, дута рақамҳои телефоншон мондагиам, номерои бологиш 100% кор мекуна, номерои поёнгишам бардуи азиз кор мекуна. дар ин рақамҳо WhatsApp ҳам дора. бардуре ки ай Россия гуфта будем ки ай шаҳри Ваҳдат хона бимон, марҳамат гӯш кинен. хонаи десин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, тарафи Эстигзарда. 6 сотиқ заминаи дар хонаи фасони шурӯъ кардагӣ, хонаҳо ремонт дора. соҳиби хона маълумот додааст ки хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат дар хонаи 6 ба 3 дора, калидор дошай, ҳамом дар драншай, кухни, ҳоҷатхона дора. дӯстони азиз, дарвоза, забор мисол ҳамаш гирдаш маҳкам кардагӣ. овсвет дора. дӯстони азиз, хона дар тарафи Эстигзар, заминои нав, араи калон я 300 метр. бардуи азиз, дурум будай. шароити зиндагӣ кардан 100% дора. ремонти замонавӣ кардагӣ, фақат бардуи азиз пуламети медрои зиндагӣ мекунӣ. нархи хона 200,000 сомонӣ. 200,000 сомонӣ. ба пули русӣ 1,683,000 рубл мешидай. 1,683,000 рубл. бачаё чабхия кофи талхабзаки ба фикрам хобот бурдесая. ихеле гуфтам ки бихези квартироро тамошо кунӣ шеринар. хоба бад мера 1 соат пас. бардуи азиз, квартира дар шаҳри Турсунзода, яъне ки Регар, райпо бари Газпром.
ана якхонага квартира дар 2 этаж қарор дорад 36 квадратни метраи доми новостройка квартира нав ремонт кардагӣ. Бардои азиз, соҳиби квартира маълумот додагие ки ана хона дар сатҳи олӣ қарор дорад, яъне ки мақсад ремонти замонавӣ, ҳамаш қоидавӣ. Нархаш 230 000 сомонӣ. ба пули русӣ чанд қам мешавад дар рӯи экран нависагиам. бардои азиз, ай ҳамат хоҳиш мекунем числаи видеоро нигоҳ кунем, барвақттар боша занг бизанем. агар хато накунам рӯзи 24 числа бардои азиз, яъне ки 24 апрел да видео карда будам, як бародар ай Россия гуфта ки ай шаҳри Бохтар, яъне ки ай Қарған квартира арзон бумон. бардои азиз, марҳамат гӯш кунен, квартира дар шаҳри Бохтар, яъне ки Қарғанда. квартира десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пешина номаш Қурғонтепа, як хонага дар 1 этаж 36 квадрат, кӯчаи Тецда. доми новостройка квартира нав ремонт кардагӣ, ремонти замонавӣ ба дараҷаи олишаи. соҳиби квартира маълумот додагие ки хона люкс ремонт кардагӣ барои зиндагӣ кардан тайёрае. бардои азиз, нархаш 259 000 сомонӣ. 259 000 сомонӣ. ба пули русӣ 2 180 000 рубл мешидай. 2 180 000 рубл. ба пули тоҷикӣ 259 000 сомонӣ. ханам хеле бачаё ча, хай дигар созиё хи, зиндагиё рафтисай, кору борут пеш рафтисай. хай бардои азиз, ана кору борут пеш нарафтиса боша, худо мегем ки кору борут пеш баравава. соҳиби ягон замин, соҳиби хона, соҳиби квартирашай шеринар апашко шуморам. ба ҳамаи орзуотон барасен худованд. мардуми ғариб, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша. чӣ орзуи ҳавасене ки дорем ба орзуотон барасен. ана хайнам хеле чизе ки роӣ кардан арзонтар барои шуморо реклама кардам. ина ин номерои бачаи ачки дора. ягон кас мисол хона дорен, квартира дорен, мошин дорен, мо барои реклама тайёрем. метавонем ки дар ин рақам, мисол дар ҳамин рақамҳо дар WhatsApp шурӯъ кунем, мо рекламаш мекунем. ва дар комментария рақами 5 бинависен. то охири видеоро тамошо кардем. рақами 5. ана ака хай мегум тона. хай хай хай. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.